мардуми камбағал чизу чора мехарад, пуле ки ҷамъ мекунад чизу чора мехарад. фаҳмишаш ҳамин аст ки пул шуд гум шуд, пул шуд гум шуд, ҳамин пул шуд мошин мегирад, пул шуд туй мекунад, пул шуд ягон либос мехарад, ягон чизу чора мегирад. хонаш ба ҳамон посуда ҳаст, ҳамон чиз ҳаст, бо мехарад ҳамон чиза. уже бо мехарад ки ягон чизи дурусттар, бо як чизи зеботар, бо як чизи нафтар. фаҳмишаш ҳамин хел. мардуме ки одами фикронаи камбағале дорад, мардуми камбағал фақат чиз мехарад. ҳамон чиз қати хурсандай. хурсанди авай як курти нав, як либос нав, як чиз нав, ҳамин қати хурсандай тамом. не ки тамоман тақдирама дигар кунам гуфтан ҳавасаш нест. ина сифати ҳаётама дигар кунам гуфтан фаҳмишаш нест. барои ҳамон шумо бояд ки аз ҳамин хурсандии камакак даст кашед. аз хурсандии камакак як бор даст кашед. либос нав харидан 10 та дар кор нишмон, 2 та гиред бас. туй ба дабдаба кардан даст кашед. ҳама хакуни хештабортон бошад бас. телефони нав гирифтан бас кашед, 2 та 3 та телефон бас. нигоҳ кунед, аз хурсандии камакак агар шумо даст кашидан тоед, хурсандии калонтар шароит пайдо кардан метавонед. мисол агар ки махсул чизҳои майда ба расход накунед, хароҷот накунед, чизи калонтар ба пулатон ҷамъ мешавад. мошин ба хона ба як чиз. аз хонаи мошин даст кашидан тоистонед, бизнес сохтан метавонед. мардуми сарватманд чӣ бошад? даромад месозад. мардуми камбағал чизу чора мехарад, мардуми сарватманд фикронаи сарватмандоштагӣ даромад месозад.